Ассалому алейкум. Хела вақштаги буд бардор азиз ки ма асобина элан нисбати хидм гапчап нашнида будам. Иҳози я видеоро дидам дар Тоқи ТВ. Бо аму гапчапо бо тема батли 6 ба 1 бо план бо адел дигаш то што теда ма ҳаққи устоди дошта ба аму 3-4 хатие ки мара ёрдан буда гап нест устод зинда бошина матра устод гуфтам. То што ки ма тра ҳақ надодам бахшиш бародар ма як ҳаромхӯр будам ҳаққи тра хӯрдам ҳаққи фарзандои тра хӯрдагим бахшиш братан барои ҳақиқи хӯрдагим. То што ма саволо мегирезам братан мара саволои додагиам ки ту мумкин да саволо иштирок накунӣ. Яки ма иштирок кардам. Ба ғайри ҳамаи ами муҳтарам элан ту такаббурӣ намекардai ма такаббурӣ мекардам имини ай саволе мегирифтам ки қадди элан фид мекунӣ ё ки не. Ту агарам ки хиёл кунӣ ма мардакам ма тра бо фид файрод мекунӣ бё савмесли трекнем ма қадди ту фид карданем розӣ брат. салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудани ҳастед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз софсавдо кӯмак мекунад. Доставка ба Москва ва дигар шаҳрҳои Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран.